4-5 ҳазор мисол оила мефурӯша мехара як рӯзи. мақомоти давлатии вилояти Хатлон сабабҳои баста шудани бозори Ҳулбуг яке аз калонтарин фурӯшгоҳҳои минтақаи Кӯлобро шаҳр доданд. Ин бозор дар канори роҳи оҳан ва шоҳроҳи байналмилалӣ ва ҳудуди ноҳияи Восе ҷойгир аст. раиси ин ноҳия гуфт ҳарчанд бозор 24 январ баста шуд, то ҳол мардум сабаб мепурсанд. Мардум бисёр телефон карди саймуда. Барои чӣ ҷумъа бозора маҳкам мекунем? Барои чӣ хеле фикр намекунанд ки як рӯзе мешавад ки агар бетарафии мо ё ки сабстансиямон ё экология ё мо боша як ҳодиса мешавад. гуфта мешавад бозор бо дастури раиси вилояти Хатлон ва ба иллати камбудиҳои зиёди марбут ба ин фурӯшгоҳ баста шудааст. раиси ноҳия гуфт то пурра ислоҳ шудани ин норасоиҳо бозор баста мемонад. муҳлат додем, ҳамон муҳлатам ки шумо ақаллан як тараф сар карда ҳамин талабот ба қоидаҳои санитарию гигиени, талабот ба тозагии экологӣ, ҳуқуқи ҳамон фурӯшанда, лекин ҷавобгӯ нашид ҳамин. раиси ноҳияи Восе ҳамчунин зиёд будани мошинҳо ва танбашавӣ дар шоҳроҳро сабаби дигари баста шудани он номид ва гуфт овозаҳоро дар атрофи қазия низ шунидааст. даравда овоза карданд ки раиси ноҳия ира чикилай мардум ира гитай ба дига кас мета бигзор ба дига кас биғалта бигзор касе кина ки ҳамуҷора обод кина тоза кина мисол бишава мо зид нестем ида лекин ирӯз ба талабот ҷавобгӯ нест на ба ра на ба санитарию гигиени на ба экологӣ на ба ягон чӣ талабота ҷавобгӯ нест бовар кунем. барои ҳамин манъ кардем тартибда бидароянд бо ҳамакаса мерем мебинем ҳамаи қоидаву қонунша риоя кунанд марамад мо иҷозат метем. аммо раҳбарияти бозор гуфт ки бозор ҳеҷ камбудӣ надорад. ба гуфтаи раиси бозор соли гузашта баъди басташавӣ онҳо камбудиҳоро ислоҳ карданд. ҳоло ҳафтаи чорум аст ки то 400 тоҷир иҷозаи фурӯшро надорад. ин дар ҳолест ки сокинон баста шудани ҷумъабозори Ҳулбугро як мушкили дигари хариду фурӯши моли зарурии худ ва баланд рафтани нархҳо меноманд. аммо раиси ноҳия гуфт ки дар 3 соли фаъолияти ӯ бори сеюм аст ки бозор баста мешавад. охирон бор бозор соли 2023 як моҳ баста монд, аммо баъдан дубора боз шуд. ҳоло дигар маълум нест ки акнун бозор то кай баста мемонад.